салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Се духтаракон. имрӯзи мо анамхе сар шид, анамаузи таги дом даём. ин амҷа тагои домои моям пури барг рехтаги. ягон кас бина ба фикри мози мега тоҷикистони қа чиркина, некем тоҷикистони мо чиркин нест. ихташ фасли хазонрез ки ҳаст, барго рехтиян. анами хел ҳози мо кор меравем. ма бояд бозор равам, ай бозор бор бигирам барои магазин, як-ду чиз амада заказ кардагиам, бароям рафтестам. ана оҷа занакора бинед, бо палас шуштиян, афтоб кардагиан. рӯзои офтобӣ ки ҳаст, аз фурсат истифода бурдиян ҳама. ана ираҳои мояй духтаром аузи овозом ай болои кадр рафтестай. ана и мошини кабута бинед духтаро. ана и мошинда мода хлеб меёран ҳар рӯз саҳар. катиба айдомо одамо меран мехаран, ясма дусма сесма хлебои гарм, акаки хушрӯай аяму завод мегирану сраза меёран. баъд чӣ гуфтан мехоҳам, ана и ваёра бинед, сёмка вақте мекини раҳора, нами дарахтон сабзи хушрӯвай ҳама ҷо ранги баҳорай. вақте некем записа мегири, монтаж мекунӣ, да ютуб мепартоӣ, качествои вай намедонам ай кадом ҳисоб тамоман безеб мешавад. качествои ҳам видеои кадагид ки хушрӯгӣ наметоба. ози ана иҷара бо шумода нишон додан мехоҳам духтаро. ҳам тараф, инами тараф як вақт вай буд, озира боре буд, карел мегуфтан, касе медона. варкарин ози нига ира қоқ кардестиян, мошинкати хок санг меёран мерезан ки қоқ шава, ами ов уже қоқ шудай. вақташда бисёр одаморо ами кашидаги буд, ами овда обӯзӣ мекардан, ам хе дига мурдаҳошон мебиромад. хай ам хе ама омадам уже ай бозор. як-ду футболка распродажа буда, заказои одамо амун клиентома овардуму, баъд ами корвонда ози чанд ҷо одам ха распродажа шидаги. ай охири сезон ки аст, ина борои тунуктарака уже распродажа да мондагиян. хе футболкачо инам хеле ваё ёра ма барои урусо меёрам. хеле ма гуфта будам да видеои пешинам ки ҳамсоя ами гирдунавои мо урус бисёр ай, барои аму ҳамуно заказ мекунам, барои кӯдакошон, барои мисол заношон, духтарошон. анам хеле бо чӣ гуфтан мехоҳам, ана ин надписои англисӣ кати ҳози мода шидаги, ами футболка, курта, куртка ҳама чи амхе англисӣ навистагиҳо байни ами ваёда одамои дига ҷода мода шидагиай. ба ма ки англисира намедонам меовардам, аку хамхали гапои англисӣ навистагира меовардам. баъд як вақт футболка овардам, у сол чанд 20 буд, фурӯхтем ба 1-2 охиронаш мондагӣ буд, амуҷадам навистагӣ буд чизи англисӣ кати. баъд гунам омад ки якташа мегирам пӯшид, барои хонада мегирам, гуфт хонапӯшак. якташа гирифт пӯшид, ба гуфт иҷа чӣ навистагиа? гуфтам хай бия перевод кунем. рости гап аҳамият надодам амуҷа чӣ навистагиа. баъд переводчики ютуб да перевод мекуне, переводчики вай да интернет кати перевод кардем ки да оҷа навистагӣ будае ки ма модни урод ам хеле да переводаш ам кимчи вай фрик. баъди ҳамо ами ваёша кӯшиш мекунем ки як гапои хушрӯ доштагиша биёрум. ҳам ба хайрият ки ам футболкора мисол фурӯхтам, агар не ку ура намехарида касе англисира медонист. ҳамун рӯзҳоям бисёрш мисол ранги худмон англисира намедонам. бо чӣ гуфтан мехоҳам духтарои азиз, ҳозир ман шуморо беруна нишон метам. ана инҷара бинед офтобай. ма бисёр блогерора тамошо мекунам ай урусо. ваё уже первый снег у нас гуфта навистагиан, барфора нишон метиҳанд, ваёра нишон метиҳанд. аммо ҳозир тоҷикистонда боронам амхе борони хушрӯам ҳозир даже наборидай, ҳайфини барф. анам хел ма шумода сёмка кардам. ана берунора бинед чӣ офтобаки хушрӯай. он тарафда поликлиникаи кушода